мисли ки террор бошанд ё душмани қаттол онҳоро латукуб намуда вориди маҳкама меандозанд. онҳоро дастгир карда муҳри депортатсия зада ба ватанҳояшон равон менамоянд. дар саҳни донишгоҳ муҷозот намуданашон мақомотҳои кишвари моро низ бетараф нагузошт. салому алейкум дӯстои азиз, пеш аз сар шидани видео шумо дар як қисм тавсия метавонам авиакасе тамоми давлатҳои рӯи дунё шумо метавонед ки чипта бигиред ва парвоз кунед бардори азиз. муҳоҷирон азият мекашанд. 2 ҳафтаи охир дар мавзӯи муҳоҷират сару садоҳо зиёд ба гӯш мерасад. дар наворҳо дида мешавад ки муҳоҷирони моро бо редҳои ноодилона дастгир карда ба маҳкама мебаранд ва азият медиҳанд. ин чӣ беадолатист? мо беҳуқуқии муҳоҷиронро дар давлати русия ҳамарӯза мебинем. касе хоҳад мезанад, касе хоҳад мекушад ва касе хоҳад пеш мекунад. онҳоро дастгир карда муҳри депортатсия зада ба ватанҳояшон равон менамоянд. бо назардошти мушоҳидаҳои охир қариб чандин муҳоҷирон ки ҳамагӣ ҳуҷҷатҳояшон дуруст асту патенту иҷозатномаҳои ҷои зист доранд, аммо ФСБ-и Русия ба ин ҳама нигоҳ накарда онҳоро муҷозот намуда мисли ки террор бошанд ё душмани қаттол онҳоро латукуб намуда вориди маҳкама меандозанд. ин риққатбор аст. вақте наворҳои охир ҳамагиро ба даҳшат меандозад. мо низ ба талаботҳои қонунии кишвар ҳамеша риоя менамоем ва аз рамкаи қонуну қоида берун намешавем. вале ҳайронам ки чаро русҳо ин қадар муҳоҷирони осиёи миёнаро баъд дида мехоҳанд онҳоро аз ватани худ дур созанд ва ин ҳама нигоҳ накарда боз донишҷӯёни тоҷикро низ зери шиканҷаву фишори равонӣ дар саҳни донишгоҳ муҷозот намуданашон мақомотҳои кишвари моро низ бетараф нагузошт. барқияи фаврии вазири корҳои дохилӣ ба вазъияи корҳои дохилии Русия. вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон вобаста ба латукуб ва шиканҷа шудани беш аз 100 нафар донишҷӯёни тоҷики донишгоҳи давлатии шаҳри Комсомольский лаби дарёи Амур дар кишвари Хабаровски минтақаи шарқи дури Русия ва дар бораи рейди мақомоти Русия бар зидди муҳоҷирони тоҷик дар шаҳраки Котелники дар канори Москав ва дар дигар шаҳрҳо ба вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия генерали политсия Колоколсев барқия ирсол намуда хоҳиш кард ки ҷиҳати холисона баррасӣ намудани ҳодисаҳои мазкур ва таҳти назоратбарӣ қарор додани онҳо мусоидат намояд. хотиррасон менамоем ки рӯзи 19 май мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва амнияти Федератсияи Русия донишҷӯёни мазкурро субҳ ҳангоми хоб буданашон рейд намуда ба онҳо бераҳмона бархурд намуда онҳоро ба боздоштгоҳ бурданд. оид ба ин ҳодиса аз ҷониби мақомоти дахлдори Федератсияи Русия тафтишот идома дорад.